ассалому алайкум бародарон, дӯстон, тамошобинон, дӯстдорони табиати зебои ватан. имрӯз расидем дар рӯзҳое ки интизорш будем. ҳамин гила мегӯянд гули ҳолмун ёки олмун. интизорш доштем ки кай ҳамин тухмиш мераса. И камтар мумкин норасид. Рангбошаде ки расидаги ба фикрам расид ҳамун рӯз. омадем тухмиҳои ҳамира чинданӣ. бародарон, мо камтар хидмона нагорам ҳисоб мекунем, барое ки рафтем кандем ягон як хирҷин бигем, нимиш рехтагие. як хирҷин решаи ҳамира кандем, овардем, крахмал тайёр кардем, ношоиста тайёр кардем. ин кораҳо ай тараф кардем, байн дарё ай. мо ай тараф рафтем дуртар. шӯридаги буд рости гап. асп, гов, мол мехӯрдааш беҳад. як чиндем гирифтем овардем. ана иҷара ки мебинӣ дар навори гузашта гули ҳолмун вақти шукуфтагиша нишон дода будам ҳамиҷа. инҷа сирхӣ мекард ай гули ҳолмун. иҷозати молу подаро овардан ҳамин тараф надодем. иҷозат надодем. ин якам вазминтар не ки маслиҳат кардем бо маслиҳат мардум. гуфтем ки ҳамин тараф наёрем, молу подар ҳамиҷа наёрем ки ҳамин тухми ҳамин гила гум накуна. мардум гапи морам гӯш кардан, мол подарро наовардан. дирӯз омадем ҳамиҷа дидем ки тухмиш расидагиай, қариб нимиш рехтагиай, ними дигарш ҳаст. имрӯз навбати подаи худам. подарро гирифтам ҳамин тараф овардам. тухмиш расидагиай, мон ки бреза ина дидесте. тухмиш расидаги ҳамира чизе боз мехӯрдааст. хушрӯ мехӯрдааст, кадом паррандаи мехӯрдааст чи. дидем ки тухмиш расидаги, подарро овардем ҳамин тараф. бародаро дар чиндан шурӯъ кардем. касе гуфта буд тухми гули ҳолмун, бародаро, ваъдаи мо побарҷоай. иншоаллоҳ ки ба ёро равон мекунем. бародаро, вазмин наге, кило наге, ки барое ки як килош ба фикрам дар ҳаҷм 3 килош як қопча мешава. ба фикрам ам хелиай як халта. бисёр сабукай, майдак сабукай. барои ҳам бародаро кило наги. биге ки камтар равон кун. не гуфта буде ки камтар равон кун. бисёр гуфте бачаҳо. касеро ки ваъда додам иншоаллоҳ равонаш мекунам. касе ки айнав мехоҳа уро ваъда наметиҳем, неки ҳаракат мекунем ки ба ӯ ҳам бираса. ба хидмат қариб 2 кило 3 кило дар корай. боқӣ мондаша равон мекунем ба шуморо. я чинданаш тухмиша я бурга нишон тием. ира кирим мехӯрдасте. ана мушкили дар ҷо. ин тухмиш. ин тухмиш ҳамияй. як донаш, не як дона ҳамин тухми зиёд дора. 70-80 та дора. не ки ира кирим мехӯрда будааст. ҳозир киримша нишон медиҳем агар ҳамҷо боша. кирим беҳад хӯрдагишай. ин дидести тухм кардагиай кирим ҳамҷа. ана мушкилиро пайдо кунем. чӣ ба ки ай тухм намебурая мегуфтем. бародаро, барои шинондани тухмиш ина. барои шинондани тухмиш касе ки медона тавсияҳо дора, марҳамат дар комментариҳо бинависед. беҳад хушнуд мешем, хирсанд мешем. гули хубай. бозам мегӯм ки дар баҳор аввалин гуле ки баъди бойшишак аввалин гуле ки мешкуфа ҳамияй ва 1.5 моҳ гули сирх мемона. рябчик императорский меган ира бар забон русӣ. 2-3 намуд мешавад. зард, сирхи камранг, сирхи тоза. анам сирхи рӯшанаш модаай ҳамиҷаай. бачаҳо, ин ҳамин сирхи рӯшанай қариб ки 1.5 моҳ давом мекуна. гул будагиш 1.5 моҳ давом мекуна. гулашам ба қувватай. бародаро, барои тарзи шинонданаш гуфтем касе ки чӣ иттилои дора гап зана. иншоаллоҳ хирсанд мешем.
ما چندن دوام میتیم. خیرس آمدگی اینجا، خوگ آمدگی، گومول آمدگی نیستن. بعد شمال دیگر همینا رو چپا کردگی ای، بعضی هاش شکستگی ای. نشه بروریم اینا بردار هم گلی علمون ای اینا نمیدونم چه خیلی شای همینجا بسیار ای نکی تخم کردگیش کم ای کم نه خیلی بسیار ای خیلی ای و تخمیش رسیدگی انشالله سال دیگر باز زیادتر باید بشوه برای هر سال تخمی نرسیده گومول میامدن میخوردن امسال چخیلی گفتم اجازه ندادیم مصلحت قضیه دیرتر آوردیم تخمش رسیدگی انشالله سال دیگر زیاد میشه ما هم میبریم در جاهایی که نیست میگن در چند سال پیش 50-60 سال پیش بود است حاضر گم شدگی در همون جاها میکوریم برادر عزیز باز هم زنده باشه در امان الله باشه حرکت کنه این ای بیکاری نیست حرکت کنه که یک آبادی بشه در وطن عزیز نه به خاطر کسی نه به خاطر چیزی نه که آبادی باید بشه برادر عزیز زنده باشه در امان الله باشه تا باز دید